Ассалому алайкум. Шумо дуруст мекунам, наз шумо, коратон наз ме? Раҳмат, наз худо дуруст. Марҳамат. Якта ошноам гуфт ки ман таҷ мебел мебелаш зӯр гуфт. Ҳам бо ондан мебел гирибе. Шуд гап нест, мана беред. Мебела кадомаш маъқул шуд, мана шумо бигиред. Ҳамин четанда якта мебел маъқул. Уни як Ана андаш ми? Шуд гап. Бени ма. Шуд, шуд, мана. Алаш. Ман ҳамиша шумо нишон медиҳам. Ҳамин Ҳамиша маъқул мебел. кардед? Ҳа, ҳамин маъқул шуд. Ҳамин мебел, ҳа? Шуд гап нест, выборитон зӯр, гап нест. Производствои худомо. Ҳамин худотон. Ҳамаша мо худомо сохтагӣ, ҳама чизаш ҳамин заказ Хона бурдам дизайнашро нигоҳ карда, размерашро гирифта, рангошам. Системаша ки сохта метавонад. Чиста, оиношам дозми чи? Хоҳед ман дурунашам бинам, дурунаша бинед. Э, Ким ино? ошно мене, ко? Мошин дар кор? Узр, ман мошин бозор савдо мекунам. Э, устои, устои Усто мошин. мено? Ҳа, мошин бозоро савдо мекунад. Як дида те гуфтам, мефаҳмам гуфт. Мебинам, мефаҳмам. Ҳа, мефаҳмам гуфт, филм овардам. Краскаҳо родной, краска ҳамаш ами худомо, ин производствои худомо ҳамаш. Ҳама ҷош чазни бенад майлаш мекун. Баъзу рака, баъзу майлаш. Ман пуштошам бенам. Мана ман инҷа Бенед, бестам. Баъзу бento ҳама ҷош ин производство качествоаш ман худам гарантия медиҳам. Ҳа, шуд, гап нест. Ту просто вай Бори- мефаҳмам гуфт, филм овардам, як чазни наз киди Э, бенад. нас кардед, нас кардед. Одам мефаҳмдиги боред нас. Ҳа. Чем як хона бурда бо ягон ҷош нафаҳмид. Бен, бен, ҳама ҷоша бен, шумо. Наз мефаҳмид, на чиз. Зӯр мефаҳмад. Ҳама чиз Ама мефаҳмад. нозгоши досянда. Ман аку медонам ку кор кардем. Шуд фаҳмо ошно? Бебериш рус кунед. Фаҳмо ошно? Ҳа, ҳа. Фаҳмидам. Мана инҷа шане. Ким каш шпаклёвка кунед? Шпаклёвка, мана. Мана рама, мана рама, мана сар. Бурафтагӣ мана. Не. Сал бурафтагӣ, ҳа. Бисони ба пушташ бага ду сета ҷои инту ба тостагӣ чашай. Бу куҷош бе? Не. Усто, усто дидагӣ, ошно, усто дидагӣ. Усто дидагӣ ме? Ҳа, усто дидагӣ. Аммо агар 30% арзон кард, я? Меарзад, гирӣ мешавад, ошно биши. 30% арзон Си кардед? фоиз арзон. Скидкаш ҳама ягон мебеланде? Мана гӯш кунед. Дидидми? Шпаклёвка кардагӣ. Не, шумо намефаҳмидем, мо мефаҳмем. Скидкаш ҳама ягон? Не, скидкаш яку 30%. Я ман дафтарим бенам, яку нархаш чанд Ҳа, бени тӯри биёд, не, ҳа. Агар тӯри биёд, мана ман шумо арзон кунед. Шуд гап нест. Я ман ҳозир бенам, ҳозир мебинам. Майлаш, бени. Ҳа? Ин пушташ тостагию, вашдуги, эждуги гуфтоси намешаду ин? Не, чи ҳамаш дурӯға. Ҳамаш виши чотки. Лака бина, бо, даст кун, бо. Дидӣ чи хел мягкий зӯре? Качествоаш наз ме? Ӯ ашар ихе качество ёфта наметавонед. Бибин, просто барои нархша арзон кардаш кама-кам ман даст бизадам. Ҳа, барои нарх А, гуфтӣ? мошин биям нақ ба нақ боштам, тостагӣ тостагӣ мегӯӣ ку. Так виши гирӣ мешам. Мегирӣ ман Ҳа, мегирам.